Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Диҷей. Ва пеш аз саршавии навор ҳатман лайк ва подписатсияро аятон набуред ва зарбулачаи зери подписатсияро дар Диҷей ФС пахш кунед. Хонаи навбатӣ се хонага мебошад бародор азиз. 110 метри квадратӣ, 10 мошина, новостройка дар Зарафшон. Мегузарем ба ҳоҷатхона. Ванна. мегузарем ба ошхоная мехона. ин ҳуҷра яъне ошхона 6.5 ба 4 мебошад. мегузарем ба дуюм ҳуҷра. ин детский мебошад. ин ҳуҷра 7 ба 5 мебошад. спальни. ин ҳуҷра 6 ба 5 мебошад. мегузарем ба меҳмонхона. ин ҳуҷра 5 ба 8. назди посольства Америка. дарозаи коридор тақрибан 10.5 метр мебошад. нархи хона $80,000 ё ин ки $900,000 сомон. боз савдо мешавад. агар хона ба шумо писанд ояд ба рақамҳои 919 98 83 88 занг занед ва муомила мешавад.
ина дӯстони азиз доми ҳамин хона. дар назди посольства Америка, номиёвар, территория Зарафшон. як бори дига худрасон мекунем. даҳум ошёна 110 метри квадратӣ, 3 хонага, евроремонт, свет, об, отопление ҳамаш 100%, отоплениеш ҳам ҳастай, лифтш ҳам 100% кор мекуна, дута лифт дора, новостройка, нархаш $80,000 ё яки $900,000 сомон. агар харидори конкретни боша, савдои нағз мешавад. агар хона ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 83 88 занг занед. агар ба шумо реклама лозим бошад, ба рақамҳои 907 14 55 15 занг занед.